Салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Fara шоу. Обуна шуданро фаромӯш накунед. Рафтем. устод Рудаки дар бораи Дониш чунин гуфтааст: то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Мардумони бохирад андар ҳар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон. Гирд карданду гироми доштанд, то ба санг андар ҳаме бингоштанд. дониш андар дил чароғи равшан аст, ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. дар бораи мардӣ ва одамгарӣ: гар бар сари нафси худ амирӣ, мардӣ. бар кӯру кар ҳар нуқта нагирӣ, мардӣ. мардӣ набуд фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ. дар бораи дустӣ мегӯяд: ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон, бартар аз дидори рӯи дӯстон. ҳеҷ талхӣ нест бар дил талхтар, аз фироқи дӯстони пурҳунар. саҳарие барвақт бо асбоби навозандагии чанг ин шеърро бо тамоми санъаташ сароид. бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. реги омӯву дуруштиҳои ӯ, зери поям парниён ояд ҳаме. оби ҷайҳун бо ҳама паҳноварӣ, хинги моро то миён ояд ҳаме. эй Бухоро шод бошу дерзӣ, шоҳ сӯят меҳмон ояд ҳаме. шоҳ моҳ асту Бухоро осмон, моҳ сӯи осмон ояд ҳаме. шоҳ сарв асту Бухоро бӯстон, сарв сӯи бӯстон ояд ҳаме. ин шеъри навэҷодкарда ва навохтаи Рудакиро шоҳ Наср шунида, аз хоб хеста дарҳол худи ҳамон рӯз амр дод ки ҳама дарбориён ба Бухоро бармегардем, ва ба Бухоро баргаштанд. шоири асри 10 Рашидии Самарқандӣ 13 000 байт будани шеъри Рудакиро хабар медиҳад. гар сарӣ ёбад ба олам кас ба некӯ шоирӣ, Рудакиро бар сари он шоирон зебад сарӣ. шеъри ӯро баршумурдам 13 000, ҳайф узун ояд агар чунон ки бояд бишмарӣ. бо ҳамин навор ба охир мерасад. агар навор маъқул шуда бошад, лайк ва комментарий гузоред. ин беҳтарин мотиватсия барои ман аст. агар обуна набошед, ба канал ҳатман обуна шавед, то ки наворҳои навро аввал бибинед. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон. хайр, дар паноҳи худо бошед.